ассалому алайкум бинандагони арҷманд, сокинони ноҳияи восеъ ва меҳмонон. Агар нафаре ки ба ноҳияи восеъ меояд, ташриф меорад ва мехоҳад ки маҳсулоти ғизоӣ тоза бо сифати хуб ва арзон дастрас намояд, ба маркази тиҷоратӣ Меҳроз марҳамат ташриф биёранд. мо ин лаҳза аз фаъолияти ин маркази тиҷоратӣ ба шумо маълумот пешниҳод менамоем. рафтем. ин маркази тиҷоратӣ дар маркази ноҳияи восеъ шаҳраки ҳулбуг воқеъ мебошад. майдони толориён кушод ва барҳаво буда барои нигоҳ доштани маҳсулоти хӯрокворӣ мусоид ва барои харидкунандагон қулай ва дастрас гардонида шудааст. рафҳо нигоҳ кунед чӣ тавр маҳсулотҳои хӯрокворӣ бо тартиби муайян зебо гузошта шуданд. инҷо хизматрасониҳо ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ гардонида шуданд. нархи маҳсулотҳо бо навиштаҳои фаҳмо ба чашм аён ҳастанд. дар чунин муҳити форам ва озод мизоҷон озодона сайру гашт намуда маҳсулотҳои дилхоҳашонро интихоб карда дастрас карда метавонанд. чанд сол боз шахсан ман муштарӣ ёки харидории ин магазин надорам. ин дукон ба истилоҳ мерос ном дорад, бисёр номинек. яъне дар ин ҷо нисбати дигар мағозаҳо нархи арзон, муомилаи хуб, боз аз ҳама муҳим он ки орду равған бурда расондан то хонаи мизоҷ ройгон аст, ки ба фикрам дар Тоҷикистон ин хел ҷой вуҷуд надорад. техникаи махсуси сечарха доранд, ҳамаи хариди миҷозҳоро то хонашон ба ройгон, яъне бепул мебаранд мерасонанд. ҳазор офарин, ҳазор таҳсин аз соҳибони ин мағоза хоса ба исфандиёр ки мудирияти ин магазинро ба зимма дорад. ин мағоза мисли имрӯз ҳамарӯза пур аз мизоҷон аст, зеро ки ин ҷо харидорон маҳсулотҳои дилхоҳи худро дарёфт карда дар муносибат бо лутфу меҳрубонии кормандони он макони дӯстдоштаниашон гаштааст. ин магазин аст ки мо тамоми чизе ки ба дилмон мувофиқаем мо онро меёвем. хоси дилумра магазин меёвем. роҳбарияти маркази тиҷорат ҳамеша кӯшиш менамояд ки сатҳи хизматрасонии худро барои мизоҷон дар сатҳи баланд ба роҳ монанд. тариқи мошинаҳои хурди боркашонӣ маҳсулоти харидорӣ намудаи мизоҷонро ба таври ройгон то манзили истиқоматиашон мерасонанд. мақсади маркази тиҷоратии Меҳроз Сити аст ҳаминҷа ки тамоми маҳсулотое ки дар ҳаминҷа мисол мо овардагем а як даст меяд, ҳамаш ба нархи арзон аст. шакара 8 сомону 50 дирам, орд ялинчаш 190 сомон, ана бринҷ ё макарон 7 сомону 50 дирам 1 килош. мақсад барои ҳамаи халқи ҳамин ноҳияи восеъ ҳамаро як даст арзон карда овардагем. шумо ҳамчунин агар хоҳиши аз ин мағоза дастрас намудани маҳсулоти писандидаатонро як лухт ё ҷудогона ягона дошта бошед, метавонед бо рақамҳои дар зер нишон дода шуда ба Исфандиёр занг занед. ба ноҳияи восеъ ки омадед, ҳатман ба маркази тиҷоратии Меҳроз ташриф намоед. ба шумо хариди хуш хоҳонем. то боздид саломат бошед. марҳамат акбар. худо нигаҳбон.